салом алайкум дӯстони азиз. Дарси чороми курси HTML5. хуб мегзарем ба дарс. хуб ман дар инҷа як цитра алиш кардам. камтар инҷаро ба тартиб овардам. Текстда хай фаҳмидем фикр мешавад. мо ссилкаро мегзарем, яъне ки ссилкаро менависем, якум ссилка просто мехали нависта мешавад, яъне ки тегри активат шид, баъд закриват мешавад. миёнаша мисол менависем, якум менависем ки фуруд овардан, яъне ки фуруд овардан. Scan скачат лучи пустукад менависем. хуб дигим намудаш ҳозир копировать кардан мирад. дигим намудаш ба ок гузашт. хуб сеҳ намудаш мешавад кушодан. хуб ман дар папка ман як zip добавит кардам. zip шумо метавонед инҷа архиват кунед, яъне архиват мекунед, zipш мекунед форматча. агар мебинед ки форматш чи, яъне ки zip боша, zip. сурат форматаш jpg. хуб номи сурат як дисе ва zip ddd, яъне номш. инҷа медароем якум скачат кардан. барои скачат кардан мо бояд zip кунем любой чизеро ки мо дар сайтмон мехоҳем ягон каса мақсад ссилкаи ки скачат куна, бояд мо ура аввал zip кунем ки одам zip-а скачат кунад ва дуруни zip-а мисол суратай, музикай, ягон файлай, чизе ки бошад. мисол номи файла менависем ddd точка нуқта мемонем, яъне ки форматша менависем ки zip. хуб форматша zip мондем. дигим намуд, яъне ки ба ок ёки ба ягон сайти дига гузоштем, ягон ссилкаш мо мемонем ки ягон сайт ба ягон сайти дига гузарад. лучи ман хай мешавам инҷа мекунем. ман инҷа мисол менависем ки http мана хел нависта мешавад. баъд номи сайта менависем ok.ru. мисол adnaklass.ru мегӯем. дуюм намудаш кушодани сурат, яъне ки мо се таяр мемонем .jpg, яъне ки формати сурати мо jpg мо через точка менависем. сахраин мекунем, таверка мекунем. мана ҳарсаш баробар бомад. вақте ман дар болои скачат меҷиқам, мана скачат чи, дар болои дигар сайт гузоштам меҷиқам, камтар мегзара ҳозир. хуб бигзар ана гузашт. хуб нагузашт. баъд сеимаш, яъне кушодан, яъне ки меҷиқем. ҳозир мегӯяд ки файл ненайдед, яъне ки ҳамин файл нестайда. ҳозир инҷа чи ошибка кардем, мебинем jpg форматаш ва як дисе номаш инҷа бояд ман инҷа як кардам, яъне ки номша хато навистам. баъд инҷа файл нестишто буд, яъне ки файл нест. ман се мекунамш, инҷа хатогиаи ман буд. хуб мана обновить мекунем. кушодан, мана ки сурати мо актив шуд, яъне ки кушода шуд. хуб бинем баъд инҷа хеле баробаршон даги. барои ба фикрам аллакай шумо медонед чикор кунед. просто беру менависем. ин якта сим поёни парча. мана якта сим поён парто. тамом, мо метавонем скачат кунем, рӯй кунем ва эмомса кушода дар браузер нишон диҳем. ин буди дарси мо. хуб то дарси дигар дар паноҳи худо. хайр.